ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони канали Мол Бизнес. Дар навори имрӯза барои шумоён универсални драбилкои Ӯзбекистона пешниҳод мекунем. Касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат. Адресҳо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафур. Дӯстон азиз, ҷамоати Зарзамин, марҳамат. Дар давоми видео ҳама намуди хошокҳои майда, донҳои майда карда нишон медиҳем. Агар драбилко барои шумо маъқул бошад, агар дар поёни экран рақамҳои соҳибаша мемонам. Ҳамин номер ба занг зада харидор намоятон мешавад. WhatsApp ҳам дорад, или прамои занг зада харидор намоятон мешавад. Дӯстон азиз, марҳамат, тамошо кунтон. Видео якта лайк ҳам фаромӯш накунтон. Дӯстон азиз, марҳамат. Мани ҷармакаи майдакароси мана нишон додастем. Дар давоми видео бо дигар хел хошокҳои майда карда нишон медиҳем. Нарху навош, агар ба ногоҳ шумо маъқул шуда мондагар, номеро телефона мемонем, занг зада харидор намоятон мешавад. Дӯстон мана ин ҷармакаи майдакарос бентон ҳам сӯташки, ҳам ҷармакаи худашам мезанад. Дӯстон азиз, бениҳоят хушрӯи майда мекунад. касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат. Дӯстон азиз, моторош чӣ хел гӯтонагар мотораш дӯстон азиз 6.5 киловатт 3,500 оборот. мотораш 100% мед намешад. мана ҳолати майда кардагиш селос. дӯстон азиз, сеткаи калонаш ки задем. дӯстон азиз, масъалаи кордош бошад 32 та кордашай, яъне ки 16 та боло ва 16 та поён ба кордашай. дӯстон азиз, обши мана ин драбилкомо дӯстон азиз, калонаш нархаш 2700 сомонӣ. боз камтон арзон месад. макон плюс масъалаи даставкаш беягон мушкилӣ. мана ин драбилкомо бошад. ин дона майда корсои драбилкомо, инам мотораш мисдор мешавад. дӯстон азиз, инаша нархаш бошад 2500 сомон. боз муомилааш ҳай. дӯстон азиз, мани ҷава майда кардост. дӯстон азиз, мана ҳолаташ беҳтарин. ҳозир дар давоми видео чӣ хел майда кардагиша нишон медиҳам. дӯстон азиз, мана марҳамат. ин дона майда кардост. дӯстон азиз, ҳолати размери савёс майда кардост. мана размери савёс, мана ина таридба зада титона мешудаги ҳолаташ ки майда кардост. дӯстон азиз, мана ҷава ҳозир дар давоми видео бо сӯта ки задагиша бо пахолои майда кардагимо нишон медиҳем. бентон варианти беҳтарин, лекин драбилка бениҳоят чизи аҷоибай. дӯстон азиз, майда драбилкомо ва кордаш дӯстон азиз 24 та калонаш бошад 32 та кордаша. мана ин ҳолати мана пахола майда кардост. мана бисёр одам пахол дорад, зимистон ба эснаш пас пахол мегирад, ана пахола майда мекунам фикр намошад. ин ҳолати пахола майда кардагиш дӯстон азиз, бениҳоят зур майда мекунад. обши камин майда кардоштаги драбилкомо дӯстон азиз 32 та кордаша. бо ягон хел агар магазин бошад, мана бренди худтон мезанедтон, номер нависанд, мана ҳамкорӣ кунтон мешавад. ин одам ки дӯстон азиз, мана ин ҳолати майда кардагиш, мана молу гӯспанба бениҳоят зур. дӯстон азиз, майда кард сетка калони чорум насадкашӣ дад 4 та насадкашай. дӯстон азиз, барои алаб, барои гӯспанду, якта дигар барои ярма кардан ва орд кардан. ва дӯстон азиз, сеткаша, мана ин сӯташа, мана майда карос, дӯстон орд каросози хулас калон. ин мана дар давоми видео бо чӣ хел орд кардагишам нишон медиҳем барои шумо. бениҳоят драбилко фасон. дӯстон азиз, ҳама намудаш ба гарантия ҳай. дӯстон азиз, бо зажимдор удобни кушода пӯшида мешавад. дӯстон азиз, хай мана телефон кунтон бо ягон хел маълумоти пурратар бошад. агар соҳиби мо маълумот метиҳад барои шумо, агар маъқул шуда монад, агар мана рафта дида харидор кунтон. дӯстон азиз, аз Зарзамин бошедон, агар Қатаган бошедон, агар мана бентон рафта драбилко чизи аҷоибай. дӯстон азиз, драбилкои Ӯзбекистона хай харидор бошад. марҳамат, тагашанда бо дута ғилдиракчаша любо ҷо бурда кор фармонда бо тоза карда бо ҷои меистодагишба бурда мемонтон. дӯстон азиз, мана ҳозир сӯта донашки зада майда кард. дӯстон азиз, нарху навоша аз 2500 сомон то 2700 сомон драбилко. дӯстон азиз, мана ҳолати майда кардагист, ранги савёс. марҳамат дӯстон азиз.